аз якояки шумо бародаро, хоҳаро, апоҳо, кули мардами тоҷик, аз якояки шумо ман бахшиш мепурсам ки оинаро бигир ҳамин хеле бигӯ, ай Абдуллоҳ бигӯ, ту дар ҳаёт гуноҳ накардааст? Ту дар ҳаёт гуноҳ накардаӣ? оё ту ягон ашибка надорӣ? худат дар оина савол бите. мо ду бадбахте ки гуноҳ кардем, албатта ки парвардигори моро дид. сеюмш парвардигори мо аст ки дидмон. оё те духтар, зан, чӣ хел номуси ту гирифт ки ту номуси худа хести дар як ҷо фурӯхтӣ? не ки ман нигаҳ кардам ҳамин духтар ку бародаро биромада зубониш ними қадар дроз, як қилоч гап задестай, ламатса када гап задестай, фахр када гап задестай. бародари азиз, дар иҷа и духтаҳани гунаҳгор аст, маҳани гунаҳгорам. баъд як ду рафиқи номарде доштам ки имрӯз гум шиданд. имрӯз қат кардан ҳамара гуму гур шидана мара дар ме васвасаи шайтона дар макри ҳами зан дроварданд. ин хатое ки ман кардамаша байни ма ва парвардигору ӯ духта буд, ту гирифтиш дарвес мардам ишонаш додӣ. ждат ки бародари азиз. ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародари азиз, бародаро, хоҳаро, додаро, апоҳо, падаро, модаро, ман як се-чор сухан дорам. ҳамин сухани мара шумо гӯш кунен. хай фаҳмиденам, хуш ба ҳолтон, нафаҳмиденам ҳеҷ. бародари азиз, имрӯз ман як бародари шумо, як фарзанди шумо, як акаи шумо, як додари шумо, имрӯз ман дар як пастӣ ғалтидам да. ҳамин хел ҳаст бародаро. бояд шумо мара бикушенам дига. нигаҳ кунед да бародари азиз. аз якояки шумо бародаро, хоҳаро, апоҳо, кули мардами тоҷик, аз якояки шумо ман бахшиш мепурсам ки ман дар ҳами фанду фреб, дар ҳами макри зан ғалтидам. истифодаам бурд бародаро, истифодаам бурд, камерам кард. мани камераҳоро ҳамаша дорам бародари азиз. ман ҳамаи чизоро дорам. ӯ худаш прекрасно медонад ки ман чӣ чизо дорам. не ки бародари азиз, ман ба хотире ки ӯ парвардигор аст, ба хотири аллоҳ сатр ка ҳамин чиза ман намеброрам. ман барои чӣ туф дар болои худам кунам бародари азиз? ман ин кор чизи ман нест. барои чӣ? барое ки ман мард ҳастам. но мард хато мекуна, бояд хатоша ислоҳ куна. ҳамин хел ҳаст бародари азиз. ман хато кардам бародари азиз, ман иншоалло ислоҳ мекунам бародари азиз. бародари азиз, ҳамин оинаро бигирен, дар пештон бигӯ ки номат Абдуллоҳ боша, ё ки номат Муҳаммад боша, ё ки номат Абдурасул боша. мисол мегирем Абдуллоҳ. ина ту бародар номат Абдуллоҳ мара тамошо дорӣ. бародар Абдуллоҳ, ҳамин оинаро бигир, ҳамин хеле бигӯ, ай Абдуллоҳ бигӯ, ту дар ҳаёт гуноҳ накардааст? ту дар ҳаёт гуноҳ накардаӣ? оё ту ягон ашибка надорӣ? худат дар оина савол бите. яъне ки бародари азиз, хай ман як хато кардам. бояд шумо мара правилно бифаҳмен. ман аллоҳ шоҳид аст ки бародаро, ман аз шарма, аз изора ку болои экран бироман натонистам як ҳафташе хато накунам. не ки ман нигаҳ кардам ҳамин духтар ку бародаро биромада зубониш ними қадар дроз, як қилоч гап задестай, ламатса када гап задестай, фахр када гап задестай. оё ман имрӯз мард ҳастам? зан кира меган? зан он шахсира меган ки шармгоҳашро бояд нигаҳ бидорад, бояд шармсор нашавад, бояд аз забонашро нигаҳ бидорад, бояд аз шармандагӣ хичаимим дорад. яъне ки бародари азиз, ин зан биромадааст ката гап задестай.
آیا من مرد هستم برادر من خب کنم بیستم؟ برادر جون تا همین آینه در نگاه که خطا سوال بته بگو که همین کاری که همین بابای لنگری کد من نکردمش برادرم. این دختر قطعی من این مسئله خدی گپ میزنم برادر دلش گپ میزنم خواهش از یکویا که شما میکنم باز هم میگم بخشش صدها بار بخشش که همین سخنهای غلیظ من با گوشای شما رفت. آیا برادر عزیز گناهی ما و این دختر و بین ما و این دختر پروردگار بود؟ یعنی که شما باید بگین که ای مردم ای برادرو برای چی شما گناهی دو کسا گناهی سه کسا استغفرالله سه کس گناه نداره ما دو بدبختی که گناه کردیم البته که پروردگار ما را دید سهمش پروردگار ما است که دیدمون. آیا ته دختر ای زن چه خیلی ناموسی تو گرفت که تو ناموسی خطا خیستی در یک جا فروختی؟ آیا برادر عزیز شما این سوال برای چی نمیتین؟ برای چی؟ یک دختره که بعد من میگم که این دختر چقدر برادر را پستوید کردگی است. من برادر عزیز در اینجا این دختر هنی گناهگار است من هنی گناهگارم. بعد یک دو رفیق نامرد داشتم که امروز گم شدن امروز قطع کردن همه را گم و گور شدن مرا در می وسوسه شیطان در مکر همی زن در آوردن. والله قسم برادرها من اگر بخواهم که هر یک دخترایی که مرا زنگ میزنن من نمیکنم همی کورا. الله شاهد است الله دونا است برادر. من در اکران برآمده گپ زده استم در اکران پیش شما گپ زده استم. من این چیزا بخواهم گپ نمیزنم برادر. نه که من ابیض نیستم نه که من به خاطری که شما همین روحیتون از من کنده نشوه من شما را گفته استم که من خطا کردم مرا ببخشین. نه که ما برادر عزیز وقتی که از طرف یاروسلاوسکی اوبلاست میام از امون طرف میام شب نیست شب هست برادر عزیز همین دختر مرا زنگ میزنه همین خیل پچتی تنه اوریون بودم خیل. وقتی که مرا زنگ زد من نمیتا دشنام کردم رفتم دفشه گوشه گفتم برای یگم چستا پوش برادرم من خوالو ساعت 2 شب بود 3 شب بود الله علم همین خیل بودم. من همین تا خوالو برادر عزیز خوالو بودم. دیم برا وقتی که گشت اومد از طرف همین دختر سرشید همین سخنهای شوحتی یعنی که سخنهایی که همین مرد بیدار کنه و مقصد گمراه کنه از طرف همین دختر سرشید. برادر من دیگر نمیدونم که در او حالت چی گپ زدم چی گپ نزدم. همون خدرش میدونم که برادر تلفن ما همین خیلی پایون کردم زب سگریون کردم شتوبی ما بودایی اگم چی نشد نه که برآمد قسم به آن ذاتی که او خالقی که از تمامی جا از رگ گردن ما خبردار است. امروز ما خطا کردم خبردار است. وقتی که همین ممن شید همین حادثه وقتی که شید بعدن گشتم گفت که سنم گشت گفت که با زبسم نکه باشی. من گفتم که نه گفتم زبس نکردم من خوالو گفتم نه گفتم زبس نکردم. همین خیلی من برادر عزیز نمیدونم که این کار چه خیل گذشت. من گفتم تا خودت زبس نکه باشی. گشت طرف من گفت که اتم بجای شوم که من نکردم زبس. همین سخنو را گفت. نه که برادر عزیز من مرد هستم من میتونم که حاضر میتونم که همه نوارای همین دختر را بگیرم پرتم بگذار همه برادر رو ببینن. نه که برادر عزیز یک چیزی هست که توف میکنی توف در بالای کی میروه توف در بالای خودت میروه. با همون خاطر برادر عزیز البته که اولش پروردگار دیمش که شما سبب شدین من صاحب قدر اودیتوری شدم یعنی که خواستم همین کاری بد کردم. اولش که الله مرا بخشد دیمش که شما مرا بخشین. برادر عزیز من
мара балогер нагем бародаро. Ман имрӯз дар иҷа ҳастам, фақат дар як райони дига ҳастам, рӯзи дига дар тарафи граница ҳастам, рӯзи дигаш дар як ҷои дига ҳастам бародари азиз. Ман хизматгори халқам бародаро ва хизматгори халқ будам бародари азиз. Ман аз ягон кас ягон сум нагирифтам. чӣ қадари таҳмат болов кардан бародари азиз, бо рафтам коршуно буд кардагим. Аллоҳ шоҳид аст ки дар пешам ғалтидагия ки камерамон кам хел партомон гуфтам намекунам. барое ки таам дӯст дорӣ, таам душман дорӣ, таам падару модар дорӣ, таам хеша табор дорӣ. ман ин корора накардам. яъне ки бародари азиз, кули бани одам хато, мо ҳамамон хато мекунем. оё бародари азиз, бахшанда ӯ холиқ астор аст, парвардигор аст. ғафуру раҳим ӯ парвардигор аст. на ин ки бародарҷоно дар таи комментария очата фалону гулакта фалону фалонча беҳмадон. бародари азиз, ман бо шуморо гуфтаам, ман хато кардам, бахшиш. бародарон, ман чӣ коре ки кардам накардам, ман худам ёдам надорам, намедонам. не ки муҳаммад ба ном муҳаммад яъне ки бояд аз систии мардак истифода намебурдӣ. бояд ту мекардӣ, навор мекардӣ. манҷа ту мара гуфтаестай ки ту намиёӣ дар эфири ман. бародар муҳаммад, ман 3 бор ё ки 4 бор хато накунам, аллоҳ аълам, биромадам дар эфира. аз ту гуфтам ки бародар гуфтам, бахшиш 3 бор 4 бор буд, хато накунам, бахшиш пурсидам. бародари азиз, дига чӣ мехоҳӣ аз ман? чӣ мехоҳӣ? оё ту хато намекунӣ? оё ту хато накардааст? ин хатое ки ман кардамаша байни ман ва парвардигору ӯ духта буд, ту гирифтиш дарвес мардам ишонаш додӣ. ждад ки бародари азиз, ждад ки бародари азиз, гандам коридӣ, гандам мегирӣ, ҷав коридӣ, ҷав мегирӣ, ҳосили ардуша айни дарав мегирӣ. бародари азиз, ман тура душном кардам, ман тура душном кардагим, ӯ душмонора ман худам намекунам. бародари азиз, ӯ душмонора ман намекунам. ман намедонам чӣ хел меброя ай даҳани ман. ман намедонам ӯ душмоно чӣ хел аз даҳани ман меброяд. ман намедонам и ҷинои ман чӣ қадар мара ригровка кардистанд. ман намедонам худам. нек это тоже не оправдание, иам оправдат намешавад. яъне ки бародари азиз, мо хато мекунем. 100 бор 1000 бор бахшиш бародари азиз. яъне ки бародари азиз, ман ҳамун хизматгорам, ҳамун хизматгор мемонам. ман блогер нестам. шумо мара бабахшед бародари азиз, дар ҳаққам дуои некунен. ман бо фаҳмидам. ман медонен бародари азиз бо чиро фаҳмидам. ҳамун моментира ки гирду гӯшанда ёри рафиқ ман надидам. гирду гӯшандае ки ҳамун ёри рафиқам ҳамун навор ман роӣ мекунанд, қатиш як смайлаки ханда роӣ мекунанд. бо ман айҷора дидам. ба ҳамун хотир ё ашк нестам, ё бародари азиз, дар лавои ман мебинениш ё ханда нестанд, ё гирья ҳам бародари азиз. ман дидам ин чизора да. ба ҳамун хотир бародари азиз, аввалш ки аллоҳ мара напартояд, дуюмаш ки мегӯм ки як бор дига шансам битен. худо нигаҳбонтон боша. масъалае ки бародари азиз гуфтестанд ки масъалаи зубор бурдестанд, типа ман зубор накардам, ис накардам. бародаро, чуть-чуть ман да худам биём, амихел ман ба худ биём, иншоалло ба авраи худо ман ҳамаи масъаларо гап мезанам. аллоҳ лаънат кунад он шахсеро ки як калима гапи дурӯғ бугум. бародаро, ман дурӯғ намегум. ман чизе ки ҳастай ҳамура дар чорчӯбаи инсону инсонгарӣ ҳамира гап мезанам. пешкаши шумо мекунам. ба гуфт шармандагӣ шармандамон карданд. агар ки шармандагӣ ки боша, шармандамон карданд. яъне ки ман назди холиқи худ, назди аллоҳи худ шармсор набошам. мара ӯ зоти пок бибахшад. ва шумо дар қатораш бидонед ки ҳами додартон, ҳами акатон, ҳами бародартон, ҳами коре ки бада кард, ира 95%, 90%, хато накунам 80%
мардакӯ мекунанд. хай бародаро шир дами кор. ара бибахшед бародари азиз. ва алҳамдулилло бародаро мегӯян ки миннат не. ман алҳамдулилло бародаро и кора ман 5 вақт намоз ма мехонам. алҳамдулилло бародаро и кор бародарои азиз и кор қариб 6 моҳ пеш буд. хато накунам. агар хато накунам ҳамин қадар пеш буд бародари азиз. ба ҳамин хотир бародарои муҳтарам простите гуфти урусо бахшиш. худо нигаҳбонтон боша. дар амони аллоҳ бошен. мард бачаҳора михел нашканен. ман муҳаммад бародар ман то имрӯз то ин дам нагуфтам ки нарен дар муҳаммад подписатся накунен, лайк намонен. ман нагуфтам ва намегум ба хотире ки аллоҳ аз дили ман хабардор аст ки ман кинна намегирам. ман бахил нестам. ту мегӯӣ ки падешкаш накунен, подписатсаш накунен. бародаро ман дигар намедонам чӣ гӯ. ин бахилӣ аст ин чӣ аст бародаро ман дигар намедонам. бародари азиз бахшиши зиёд. худо нигаҳбонтон боша. кули бани одам хато мо ҳамамон хато мекунем. нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ бародари азиз. худо нигаҳбонтон боша. дар мин видеом гапома гуфтам бародари азиз. ман хизматгори шумо яъне ки халқ. номи ман бародари азиз документални хизматгори халқа. янами хел бародаро. худо ҳофиз. худо нигаҳбонтон боша.